аз нав барқарор сохтани ҳаракати автобусҳо дар сартосари кишвар. Ва офитсиални рӯзи 27 май. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Хоб нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорем, агар шумо бихоҳем бидонем ки регистратсияи шумо дар база данни Россия ҳаст ё ки нест, номери WhatsApp мебирояд бинависонед, тафтиши регистратсияҳо мекунад. ҳатман дар видео лайк гузорен ва бо диққат то охирша тамошо кунед. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо ҳаракати автобусҳо байни шаҳрҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон аз сари нав барқарор карда мешаванд. Яъне кор барои ҳарду шаҳрвандони ду кишвар боз ҳам осонтар карда мешавад. Мақомоти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон ахиран масъалаи барқарор сохтани ҳаракати автобусҳо байни шаҳри ду кишварро баррасӣ намуданд. Вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим дар ин бора суҳбат карда гуфт ки аз нав барқарор сохтани ҳаракати автобусҳо тариқи хатсайри Хуҷанд-Ош ва Хуҷанд-Боткан ва Исфара низ баррасӣ намуданд. Шаҳрҳое ки мо номбар кардем, аз ана ҳамин ҷоҳо дар ояндаҳои наздик мақсад хатсайри автобусҳо барқарор мешаванду мусофиркашонӣ мекунанд. Дар ин бора дафтари матбуоти Вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар додааст. Ба иттилооти вазорат, мулоқоти вазирони нақлиёти ду кишвар дар шаҳри Остона, яъне ки пойтахти Қирғизистон баргузор гардид. Бо мақсади истифодаи иқтидори транзитии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид ки баҳрабардорӣ аз қитъаи роҳи оҳани Спитамен, Истиқлол ва Спитамен, вилояти Суғ барои интиқоли борҳои Қирғизистон аз сар гирифта шавад. Яъне ки роҳи оҳанам низ барои боркашонӣ хизматрасониҳои худшона роҳандозӣ карда мешавад. қайд карда шудааст ки мулоқоти вазирони нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ сурат гирифт. Ёдовар мешавем ки баъд аз имзои созишномаи марзи миёни ду кишвар дар моҳи марти соли 2025 нахуст парвозҳои мустақим миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон барқарор гардид. Аввалин парвоз дар масири Душанбе Бишкек санаи 14 март роҳандозӣ карда шуда буд. Ин информатсияе буд ки барои хатсайрҳои нав роҳандозӣ кардан миёни ду кишвар роҳандозӣ шудагӣ буд ва мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. Камтар саволҳои шуморо мехонем ва ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунем. Агар ягон нафаре ки документҳош тамом шудагӣ бошад ва хоҳад ки границаи Қазоқистон перескат кунад, ҳуҷҷатҳои худша аз нав бикунад, номерое ки мебирояд зангшон бизанед, ин шофёрои бо таҷрибаанд ва шуморо границаи Қазоқистон мебаранд. Баҳодур Ниёзов нависонда: Салом акаи Сорбон. Ҳозир дар аэропортҳои Россия кадомо шуда отпечатки мегиранд? Камтарак мефаҳмонед. Дар аэропортҳои Федератсияи Русия шурӯъ карда аз моҳи декабри соли 2024 тағйирот ва иловаҳо ворид гардид ки дар фурудгоҳҳои шаҳри Москва вақти сафар кардан отпечатки гирифтан ҳатмӣ шудагиаст ва дар ояндаҳои наздик ҳамин гуна тасмим доранд ки дар тамоми фурудгоҳҳо ин чиз барои шаҳрвандони хориҷӣ вақти ворид шудан роҳандозӣ бигардад. Акмал нависонда: Салом акаи Сорбон. Ман чанд қашид бедокументам. Ҳозир граница гузарам ё ки метавонам документҳома бикунам. Шумо метавонед ки бе гузаштани граница ҳозир документҳои худтона бикунед. Мерен мисол ба ана ҳамун сахрова муроҷиат мекунед, тибқи укази нав гуфта ҳуҷҷатҳои худтона пешниҳод мекунед ва ба шумо ҳуҷҷат карда метиҳанд. Яъне ки вақте ки шумо беҳуҷҷат мегарден, ин аллакай худаш кирдори ғайриқонунӣ ба ҳисоб меравад, аз сабабе ки президенти Федератсияи Русия ин чиза иҷозат дод ки дар дохили Россия беҳуҷҷатҳо то ҳамин муҳлати мисол сентябра метавонанд ҳуҷҷатҳои худшона 100% кунанд ва депортатсия нашаванд. Як нафари дигар нависонда: Салом акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ то кай давом мекунад? Тамом шуда ё ки не? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призофи баҳорӣ ҳозир нақшаш пурра ба анҷом расидагиаст дар сартосари кишвар ва офитсиални рӯзи 27 май қарор мебарояд даъваткунӣ призофи баҳорӣ ба анҷом мерасад. Як нафари дигар нависонда: Ассалому алайкум ака. Ман як бор ба самолёт рафтам, як бори дигар ба автобус рафтам. Гардондам. Ягон чиз намегӯянд. Ҳамира чӣ хел бифаҳмем ки депортем ё аз чӣ сабаб мегардонанд?
барои чиза аниқ ва дақиқ кардан шумо мерем ба корхонаи шуғли аҳолӣ. Уҷада ҷои шиноснома ва раводид гуфтани ҷо ҳаст ки ин корхона аз ҷониби Федератсияи Русия дар шаҳри Душанбе кушода шудагист барои хизматрасонӣ барои шаҳрвандои тоҷик. Уҷада рафта паспорт пешниҳод мекунед ва отпечатки меспорен, тамоми линияҳои шуморо тафтиш мекунанд ва сабаби намондан ва сабаби иҷозат надодан барои даромадан ба Россияро пурра барои шумо мегӯянд ки чӣ мушкилӣ доред. Як нафари дигар нависонда салом акаи Сорбон мегӯянд симкартаҳоро дар Россия мекушанд. Ҳамин гап роста ё ки не? Симкартаҳо барои шаҳрвандои хориҷӣ хомӯш шуданаш сабабаш ҳамин мебошад ки тибқи указе ки дар моҳҳои январ баромадагӣ буд ва барои тамоми шаҳрвандои хориҷӣ муҳлат додан ва огоҳӣ дода буданд ки шумо равен аз сари нав ба қайдгирӣ кунед. Чихеле ки дар хидмон ҳамин чиз буд, мисол як бори дигар рафта симкартаҳоро аз сари нав ба паспорт ба қайд мегирифтед, ворам ҳамин гуна муҳлат доданд ки баъзе нафарҳо бе паспорт мисол симкарта гирифтагиянд дигар чизо. Ва ҳамин хотир гуфтанд тамоми шаҳрвандои хориҷӣ бояд омада бо шиносномаҳои худшон рақамҳои телефонашона аз сари нав ба қайд бигиранд ва кадомеш ки ба номи худаш нест аз сари нав ба номи худшон бикунанд. Зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзро ҷамъ бас мекунем. Саволо бошад бинависонед. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.